عشق یک لحظه به میزگون دارد فرصتی عمر همین مقدار است салом бинандагони арҷманд. мардони тоҷик бо рақсидани худ диловарӣ, далерӣ, шуҷоату матонати худро нишон додани мешаванд. на мисли ин махлуқоти илоҳи тобакӣ бо рафтори ғайриахлоқона ва бадахлоқонаи хеш ҷинси мардонаро зери суол мебаранд. аз таҳияи ин навор танқиди ин турфа махлуқоти худо нест. вақте дар толори матбуоти даврии китобхонаи миллӣ рӯзномаи байрақи ленинизм ки айни ҳол ҳисори шодмон ном дорад варақ мезадам, ба мақолае рӯбарӯ шудам бо номи муаллими рақс. пас аз мутолиаи ин мақола диққати манро ба худ ҷалб кард ва баъд аз гирифтани нусхаи мақола ман онро ба муҳаққиқ ва таърихнависи деҳаи тӯда аз ашои баҳром равон кардам, чунки мақола дар бораи яке аз шахсиятҳои ин деҳа қисса мекард ки замоне ҳамчун муаллими рақс фаъолият мекардааст ва санъати волои ӯ ин шахсиятро то худи Москав, то Кремлин ва то назди Сталин бурдааст. мақолаи мазкур аз ҷониби Абдулҳамидов Мамараҷаб ки сокини деҳаи тӯда аст навишта шудааст. мақола 27 сентябри соли 1988 таҳти рақами 1161 дар байрақи ленинизм ҳозира ҳисори шодмон ба чоп расидааст. қаҳрамони мақола кист? қаҳрамони мақола ҳисори Пасоров ном дошта, дар деҳаи тӯда ба дунё омада, дар ҳамин деҳа аз дунё чашм пӯшидааст. ҳамин аслан ҳисори Пасоров барам газета ки як ёдовар шудем, шумо нусхаша мана равон кардаги будед, устози рақс гуфта, ҳаминам 30 сол пеш чоп шудаги буд, аслан аз ҷониби шогирдошон Муҳаммад Раҷаб Абдуҳамидов навиштаги буд ин мақола. ин кас аслан бо номи ҳисори машҳур аст. хоб аслан аз мардуми Бадахшон, аз Дарвоз, мардуми як вақт шоҳҳои Дарвоз, инак гӯшаи таърихи деҳаи тӯда аст ки омадаги ҳастанд, дар ҳамин деҳаи тӯда зиндагӣ кардаги ҳастанд, фаъолият кардаги ҳастанд. ин Пасори Ҳисоров аз ҳамин чи аст? аз ҳамин дием ки авлод ҳисоб, аз ҳамин авлоди шоҳҳои Дарвоз ҳисоб мешавад. абдулҳамидов Мамараҷаб дар мақолаи хеш менависад: имрӯзҳо хурду калони деҳа, онҳое ки ҳамнишину ҳамсӯҳбати ҳисори Пасоров буданд, номи ӯро ба некӣ ба забон мегиранд. дар байни мардуми деҳаи тӯда кам одамоне ёфт мешаванд ки қиссаҳои Самаки Айёр, саргузашти Ҳотами Той, саргузашти Ҳаким Синбод ва бисёр афсонаву ривоятҳои халқиро аз забони ҳисори бобо Пасоров нашунида бошанд. он кас донандаи хуби ин ривоятҳои халқӣ буданду қаҳрамонии родмардони олами афсонаро бо маҳорат ва забони ширин қисса мекарданд. бегоҳиҳо зери дарахти савда назди хонаи ҳисори бобо пур аз хурду калон шуда базмгоҳро мемонд. шаб нисф мешуду касе аз ровии рангин хаёлу ширинкалом ҷудо шудан намехост. сайфиддин акрамзодаи тӯдаӣ, шарқшинос, шоир, нависанда ва сарояндаи шинохтаи тоҷик дар мавриди ҳисори Пасоров чунин хотирот медиҳад. баъд сарфил мекунанд ба ӯ аҳми шоҳнома қисса мекард аз баҳроми чӯбина, ҷамшед, самаки Айёб,
این کتابه و سواد نداشت پدر من خوانده نمیتونست ولی فقط پاسارف گوش میکرد در مسجد پاسارف میخوند همین کتابو یگانه این همین شاهنامه خوان پاسارف حساری بود و ما عمق میگفتیم بسیار ما دوست میداشت نظم میدید و به فرزند که بود بسیار کودکای دوست میداشت نظم میدید از دور که میدید هم که در زمین میشست پلاچش هم خیلی پهن کرده هم خیلی با آغوش میگرفت کودکای ما میدویدیم همه که دختر میدویدیم آغوش میکرد بوسمون میکرد اینقدر مردک مهربان و خوب در همین در حیات من ندیدم راست بگم اینقدر نسبتی همین کودک دوست بود خودم دوست بود انا همین پاسار بسیاری هم رقص های دویار میتود هم همیشه دویره چی بود در قوت سعید مهتر میگفتن از کچیلیو در قوت هم شیطه فقط دویره میزد دویره چی معروف و مشهور بود عبدالحمید ماماراجب در مقاله خیش قید میکند که وقتی او روزنامه‌های سالهای 1941 правда و известияро варақ мезадааст ба номи ҳисори пасоров вомехӯрад. ӯ қайд мекунад ки ҳисори пасоров моҳи апрели соли 1941 дар даҳаи санъати тоҷик дар шаҳри Москав иштирок кардааст ва миллати тоҷикро намояндагӣ кардааст. соли якум ино از سال 39 تا 41 در اپرا بالت همچون بانی में رقص فعالیت میکنن بعد سال 41 در ادبیات سنت در مسکو شده میشه هم گروه هم سنتچو میره در تئاتر کلان مسکو وقتی برآمد میکنن رقص نه یا آفتاب خواب متن رقصش بود است این رامانتی قطعی دوره دست دیگه دوره دکتر در دوره آفتاب در رقص ستانی قطعی مای پلیبرو در بالکن میگه شتگی تماشا دارن زلی کلان مسکو پوری آدم وقتی رقص میشه چنان میرقصه که چنان دوره میزنه که حتی از چیزی که هم کفیده خون جاری میشه هم رقص تمام میشه همه چنان خاموشی که حال ستانی ابواب میفره بالکن فرموده باید میاد پیش ستانه همه در تشویش چیگاه میشه باشه ستانی آمده آفتاب خواه میگه پیشی جمع بوسته کرد یا طرفه کرد هر ایمان در دو تست کشم گرفته کرد پیشی هم ستانه آورد بعد گفت که تاجیک‌های همه دنیا هستند. درباره تاریخ خیلی تعریف کرد تفسیر کرد و بعد قصه شد یا خرسانه یک توفان دادن بعد من گرامات ها پیشنهاد کردن حساب تاریخ یعنی خیلی مکافات انشاء آورد. ҳангоми аз назар гузарондани рӯзномаҳои правда ва известия мутаассифона мо номи ҳисори пасоровро дар ин рӯзномаҳо пайдо карда натавонистем. шояд баъзе саҳифаҳо ё ин ки баъзе шумораҳои ин рӯзномаҳо сарфи назар шуда бошанд. ба ҳар ҳол мо натавонистем ки номи ҳисори пасоровро чӣ гунае ки мамараҷаб абдулҳамидов қайд кардаанд дар ин рӯзномаҳо пайдо кунем. дар рӯзномаҳои мазкур аз исаӣ ва офтоб ки баъзан ӯро овтоб ҳам навиштаанд ном бурда мешавад ва аз доиразанон бошад танҳо номи қандов навишта шудааст. аммо кӯҳансолони деҳаи тӯда ба мо қиссаеро нақл карданд ки худи онҳо шоҳиди ҳол будаанд. баъд исубеков вазири маориф каме дарман буд гарданаш вай буд уроқи фамилия гирифта овард хонаи боло ядабор тобат моли ҳамин қиссаро дар исубеков нақл карда буд пешакӣ вале якчанд бор омада ҳар ҳафта як бор меомаданд ҳафта пас ҳафта ба як бор қандил ҷураева қатъи овард. қандил бо ҳамроҳи падараш акашаи ҷураева иштирок карда будааст. омаду хаштара ба давоми суҳбат қандил яке хеле шуд илҳом шумад ҳамин масъалаи дар адабияти тоҷика сар кардаанд қиссара. гӯё ман бача будам дар тамошо мекардам ҳамин хеле як воқеа шуд ки офтобхон дар рақс дута дора дошт чунон дора дода ки аз чили ки одам хун шорид ана ҳатто
зал баъди Сталин фармод зал ҳама хомӯш чика мешуда бошад чихел ҳама ки нақл ҳамин хел гуфта боям баъди Сталин вақти тоҷикора вайка таъриф кард гуфт баъди охир қарсак шид ҳамин хел ба субек пурсидки то ҳамун суведоро ҳамун суведа мешиносӣ яка бини вай мусведки мурдагиз вай хусоли чулякам буд гуфт ҳамати дар пешиш дагад халоси намошад хандидам тавассул кардам ҳамун суведа кая назар кун ман нигоҳ кардам ҳатто бачара бан гуфта буд нашино ана ҳамун суведа барам ҳамун доирадаст ки дар доира иштирок кардам яташ ҳамун суведа ба хестам ба гашта огӯш кардам чаро ҳисори пасоров фаъолияти худро дар риштаи санъат идома надод? сабаби театрро тарк кардани ҳисори пасоровро муаллифи мақола абдулҳамидов мамараҷаб чунин шарҳ медиҳад. соли 1943 ҳисори пасоров ба муҳити носолими театр муроза карда натавониста ба ҳисор бармегардад. ҳамин тавр ҳисори пасоров дар колхоз ба кор даромада ҳаёти худро дар деҳаи тӯда сипарӣ мекунад. баъдан ӯ дар батальони коргарӣ ба кор ҷалб карда мешавад ва дар обод кардани харобаҳои пасазҷангӣ саҳми худро мегузорад. ҳарчанд ҳисори пасоров аз санъат аз театр дур шуда бошад ҳам аммо дар дилу дидаи мардум ҷой ёфта буд ва мардум ҳанӯз ҳам аз ӯ бо муҳаббат ёд мекунанд. ҳисори пасоров вай хореограф буд. дар тӯё рақс мекард. ягон кас рақсоя карда наметавонист. одамо тақлид мекарданд ба вай. маслан сайриддин гуфтаги як бачаи шӯх аст дар қишлоқи мо ҳамон тақлид мекард. ана рақси абдуллои азим, рақси ана ҳамин пасоров рақс мекард. рақсои ҳамона тақлид мекарданд. ҳисори пасоровро муаллифи мақола ҳамчун аввалин муаллими рақс ё ин ки аввалин балетмейстери тоҷик қаламдод кардааст ки инро дигар сокинони кӯҳансол ва ҳолдонҳои деҳаи тӯда тасдиқ кардаанд. азалшоҳи баҳром дар ин маврид мегӯяд: ин кас аввалин балетмейстери тоҷик аст. аввалин нафарҳое ҳастанд ки мактабҳои рақса ташкил кардаги ҳастанд. аввалин ва ҳатто ки соли 1941 дар давраи шӯравӣ як анъанаи аҷибе буд ки тамоми ҳунармандон ба Москва рафта ба ин ки расми чӣ мекарданд ҳамон вақт рафта иштирок кардаги аст. дар пеши ҳамон вақта ба ин ки роҳбари иттиҳоди шӯравӣ Сталин баромад кардаги аст ба доиразании худаш. ҳатто ба ин ки тӯҳфаам аз ҳамон чикор кардаги ҳастанд додаги ҳастанд. як ифтихорнома ки аз ҳамон вақта ҳукумати ба ин ки ҷумҳурии Тоҷикистони шӯравӣ барояш тақдим кардаги ҳастанд ки то ба ҳозир маҳфуз ҳаст. ҳама ҳамин чизо вай аввалин нафаре аст ки бием ки ҳамин рақса дар вай рақси мардона ки имрӯз қариб ки бием ки аз байн рафтагӣ аст ва аслан ҳам устоди рақси мардона будагӣ аст. шаклҳои рақси мардона ба чӣ мондагӣ аст? ҳам ба саҳна, ҳам бигим ба шогирдош ёбудагӣ аст. ин буд маълумоти мухтасар дар мавриди як мақола аз матбуоти даврии гузашта ки оиди яке аз чеҳраҳои намоёни асри гузашта ҳисори пасоров ки дар деҳаи тӯда зиндагӣ ва иқомат кардааст маълумоти мухтасар медиҳад. агар воқеаҳое ё маълумоте дар мавриди ин шахсият ва ё шахсиятҳое ки ба мавзӯи мо рабт доранд мадди назари мо шуда бошад метавонед дар шарҳ ба он ишора кунед. падруд то наворҳои оянда.